раҳим масуф нахустин пажӯҳишгари тоҷик аст ки ба таҳқиқи таърихи халқи тоҷик иқдом карда ноадолатии зимни тақсимоти милливу маъмурӣ дар осиёи марказиро ошкор карда буд. ин матлаб зимни таҷлил аз 80-умин солгарди таваллуди муаллифи таърихи Табар Тақсим дар душанбе таъкид шуд. хизмати таърихи масуф аз он иборат аст ки ҳамин бойгонаҳо маводҳое ки сирран мамнӯъ буд то як андоза уна ҷамъ карда оварда манзури ҷомеа кард ва кори тадқиқоте ки масуф анҷом дод мин баъд таҳқиқотҳои бисёр ҷиддӣ бунёдӣ таърихӣ татбиқӣ муқоисавиро мехоҳад. яъне сароғози ҳамин чизҳоро санадҳоро масуф гузошт. маросими таҷлил аз 80-умин солгарди таваллуди ин пажӯҳишгари тоҷик дар толори Академияи илмҳои Тоҷикистон баргузор шуд. Аскаралӣ Раҷабов, мудири бахши таърихи пажӯҳишгоҳи таърих, бостоншиносӣ ва мардумшиносии Академияи илмҳои Тоҷикистон беш аз 30 сол бо Раҳим Масуф якҷо кор кардааст ва мегӯяд, хизмати дигари арзандаи Масуф овардани будои 14 метрӣ дар ҳолати нирвона аз шаҳри Санкт-Петербург ба Душанбе буд. ҳамин нирван ва як пошудагӣ буд, яъне порча порча буд. аз Петербург ҳамин мутахассиси мисол реставратор тармимгара оварда ҳаминҷа як маблағ ёфта анамина барқарор карда вай монда. ин кори масуфаем. наздикони Раҳим Масуф мегӯянд, ӯ ба кор хеле ҷиддӣ муносибат мекард. Ба гуфтаи Наврӯзӣ Гулзод, доктори илми таърихи донишгоҳи давлатии Москав, ҳатто замоне ки Раҳим Масуф дар утоқи корӣ машғули пажӯҳиш буд, касе ҳақ надошт ки вориди он утоқ шавад. солҳои душвори 93 94 95 сафари расмӣ ба ҷо овардан бо як гурӯҳи корӣ ба ноҳияи Ванҷ зодгоҳаш ки он вақт дар дасти муҷоҳидин қарор дошт, бо худи муҷоҳидин рӯбарӯ суҳбат карданд ва барои ором гардидани вазъият бисёр корҳоро анҷом доданд. дар маросими таҷлил аз 80-солагии ин таърихнигори тоҷик наздиконаш низ иштирок доштанд ва аз замони ҷавонии ӯ сухан гуфтанд. вай дар майдакиш очам нақл мекард, майдакию хурдии Раҳим Масуфа мегуфт вай ами хел олим ай майдакиш омада буд. вай дар дарахт ага мева мерех дар замин вай намехӯрд. мегуфт не ман ай шохш хам мекунам мегирам дарахта ай меваи тозаш. бузургдошти бузургони миллат. дар ҳамин ҳол Хилватшоҳи Маҳмуд, хабарнигори тоҷик ва фаъоли иҷтимоӣ, бо ирсоли номаи бозе аз роҳбарони Маҷлиси Миллии вилояти Бадахшон ва Академияи илмҳо дархости гиромидошти хотираи ин таърих нигор шуд. вай пешниҳод дорад ки осорхонаи бостонии пажӯҳишгоҳи таърихи Тоҷикистон ва хиёбоне дар шаҳри Хорух ва мактабе дар зодгоҳаш дар ноҳияи Ванҷ ба номи ин таърих нигор гузошта шавад. манзур аз пешниҳоди ман фақат ҳамин буд ки зинда ва ҷовид нигоҳ доштани номи як шахсияте ки ҳамеша паҳлӯи миллат ҳам дар фоҷиааш, ҳам дар пешрафташ, ҳам дар даст ёфтан ба сулҳаш, ҳам дар рӯзҳои ахир ва ҳам дар мавқеъгирии ҷиддиш, ҳам бо ғурури тоҷикиш, ҳам бо номуси тоҷикиш дар таърихи навини Тоҷикистон саҳми бориз гузоштааст. ҳамин буду бас. Раҳим Масуф соли 1939 дар деҳаи Мдехарви ноҳияи Ванҷи вилояти Кӯҳистони Бадахшон таваллуд шуда, аз 10 солагӣ дар ятимхона тарбия ёфтааст. соли 1961 донишгоҳи давлатии Тоҷикистонро хатм карда, аз он замон дар пажӯҳишгоҳи таърихи Академияи илмҳо фаъолият кардааст. 21 июни соли 2018 дар Душанбе аз олам чашм пӯшид ва дар оромгоҳи Лӯчоб дафн шудааст.